салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза наворро ба бахши бизнес ба ширкати Faberlic равона кардагием. ду сабаби асосӣ аст дӯстони азиз ки мо дар Faberlic пешравӣ кардан наметавонем дар ана ҳамин рӯзҳо, дар ана ҳамин айни замон. Якумаш ҳамин ки мо шумо тамоман амал надорем. Он чизе ки шумо худатон шахсан меомӯзед ё ки он чизе ки барои шумо наставниконатон меомӯзанд, ҳама чизо хуб медонед аз худ кардагӣ, лекин амал надоред. Тамоман ҳаракат накардаистед, ҳамун донишотонро дар амал истифода набурдаистед. Ва дуюм сабаб ҳамин аст ки шумо доимият надоред. Яъне ягон чиза ёд мегиред, сразу мотиватсияи қавӣ қатъи сар мекунед, ҳамун корро мекунед, як рӯз, ду рӯз, се рӯз и всё. Мақсад ки доимият ҳамун корро иҷро карда наметавонед. Барои одамое ки ҳамин корро мисол мекунанд, мисол сразу сдаваться мекунанд, ду-се рӯз мекунанд, бибинанд ки натиҷа неста, мепартоянд, ман мехоҳам гап занам ки муваффақият ин натиҷаи амалҳои хурде аст ки мо шумо ҳар рӯз без перерывна иҷро мекунем. ҳамина фаромӯш накунед. Барои ҳамин ё ки доимият надоред, ё ки тамоман ҳаракат намекунед, тамоман амал надоред. ана ҳамин ду чиза хушро анализ карда бинед ки дар кадом кортон шумо падвох доред. Ва як чиз дигара мехоҳам хотиррасон кунам ки бисёр донистан шарт нестай дар Faberlic. Бисёр мақсад умни будан шарт нестай. Муҳим оне ки мо шумо бисёр ҳаракат кунем, бисёр одам даъват кунем, бисёр қатъи одамон кор кунем. Основноиш рекрутинг, яъне одам даъват кардан. Барои чӣ? Барое ки дар ин бизнес шумо ба тоқагӣ пешравӣ карда наметавонед. Бисёр одам мегӯянд ки шумо дигар кор надорем, ҳамин фақат видео мекунед, одаморо даъват мекунед. Бинед, бизнес бе команда ҳеҷ ҷай намешавад. Барои бизнес кардан дар ситивои бизнес дар ширкати Faberlic мо шумо дар кори команда, дар тоқагӣ дар ягон соҳа бизнес карда намешавад. Барои ҳамин команда дар коре ки якҷоя командаи единомишленник ёфтан дар кор, яъне командаи одамое ки як фикронӣ доранд, ба сӯи як мақсад ҳаракат кардаистанд ва ҳадафашон ҳамин аст ки содиқона ба халқ хизмат кунанду ба мардум маҳсулоти олиро бо нархи дастрас пешниҳод намоянд. Ва дӯстони азиз, то ҳол барои одамое ки ба ширкати Faberlic бовар надоранд ва ҳамин хел боварӣ шояд намебиёяд ки дар ин ҷо мешавад пули калон кор карда, ман барои шумо мехоҳам нишон диҳам даромади наставникомона ки ҳозир ҳамин видеоро ман ин имрӯз 4 ноябр видео кардистам. наставникомон дар моҳи гузашта, дар моҳи октябр чӣ қадар даромад гирифтанд. Инҷа дар суратҳошонро мемонам. Бинед, Ҳафизов Алишер аз рӯзи 1 октябр то рӯзи 31 октябр чанд сомон даромад гирифт ва Ҷафарова Фарангиз дар умум ҳар дамиёнро ман ҷамъ кардам 197,000 кимчанд сомон. Дар экран бо мебурояд обши сумаш ки чанд сомон мешавад, қариб 198,000 сомон дар давоми як моҳ. ана ҳамин хел даромад гирифта мешавад дар Faberlic. Барои ин мо шумо бояд ки бисёртар ҳаракат кунем, бисёртар меҳнат кунем ва як мақсаде дошта бошем дар пеши худамон ки ба сӯи ҳавай ҳаракат кунем. Просто хеле тупа исбрай надонӣ ки киҷо рафтаистӣ, ҳеҷ маъне надорад. Лекин агар мақсади аниқ дошта бошӣ, ту медонӣ ки киҷо рафтаистӣ. Барои ҳамин дӯстони азиз, кадом шахсиятҳое ки то ҳол дар Faberlic нестанд, кадом шахсиятҳое ки то ҳол ба Faberlic бовар надоранд, ман шуморо даъват мекунам ба командаи худам. Марҳамат, рақамое ки дар экран мебинед, ҳатман бо мо муроҷиат кунед. Дар WhatsApp-амон ё ки дар Telegram-амон мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем. Командаи профессионалон шуморо доим дастгирӣ мекунанд, сапровожденӣ мекунанд, қатъитон кор мекунанд, тамоми нозикиҳои бизнеса пеш бурданам меомӯзонанд. Муҳим дар ҳамаи наворон гап мезадам, бояд бо дигар гап мезанам ки аз шумо танҳо хоҳиши иваз кардани зиндагитон дар кор ва тайёр бошед ки ҳаракат кунед то ин ки натиҷаи хуб гиреду соҳиби даромади калон шавед. ҳамин хоҳиши қавӣ дошта бошеду ҳаракат бошед, одами ба амал бошед, ҳаракатчӣ бошед, ҳама чиз дар Faberlic мешавад. ман Faberlic омадам дар 1 сол директор шидам, дар 1 сол, барое ки дар вақти мо
онлайн бизнес кардан мафҳумшо мо намефаҳмидем ки мисол хел видео кардан дар кор одаморо масштабна даъват кардан дар кор мо фақат берун мебуромадем листовка тақсим мекардем ай берун одамои бегуна кати ман дар 1 сол директор шудам ҳозир одамо дар як каталог дар 10 рӯз директор мешаванд барои чи барои ки масштаб доранд онлайн одаморо ба бизнес даъват мекунанд қатишон кор мекунанд песар пешравӣ мекунанд ин шуморо метавонед ки ҳамин хел биёед платформаи онлайни моро айхид кунед онлайн бизнесро пеш баред аз хона набаромада боз як бор дига мегӯям муҳим хоҳишу ҳаракати шумо бошад нависед дӯстони азиз ва бо мо ҳамкорӣ кунед ба ҳаматон муваффақият бори баракати кор ман шуморо дар командаи худам интизор ҳастам